салом алайкум дӯстон. ҳолатҳое мешавад ки инин хеле нишон медиҳад баъзеҳои платни. баъзе одамҳо фикр мекунанд ки пакет дефект дора, хелу хел ай пакета. бародаро, ҳолатҳое мешавад ай симкарта ҳам вобастагӣ дора, яъне ки ай ҳисоби симкарта ҳам мешавад. бисёриҳо ҳама хел пакетҳоро гуноҳгор мекунанд. аксари вақт бародаро ай ҳисоби симкарта ҳам мешавад. яъне чӣ хел оз ма бародаро ба шумо нишон медиҳам. меню медурем, сни бар мерем, сетои платада медурем, gps мондагиай конфигуратсияда медурем. дар ҳолате ки бародаро ду IP тор набошад, дар мо ҳолат IP-ҳои тор ки набошад, бародаро дар мо ҳолат ай ҳисоби симкарта, яъне ки симкарта кор накарда истодааст. мақсад ки бисёр ҳолатҳое мешавад ки ай ҳисоби антенначашан бародаро мешавада. ҳамин сабаб мавҷ гум мешавад ё ки ай ҳисоби ям чи дига мешавад, мавҷ гум мешавад. дар ҳамун ду IP гум мешавад бародаро ко дар ҳамун ҳолат ко пакет кор намекунад. вақте ки симкарта ки кор накард, пакетҳо ҳам кор намекунад бародаро. барои ҳамин дар вақте ки дидем ки ду IP тор набошад бародаро, дар мо ҳолат симкарта кор накарда истодааст. хоб бародаро, мо чӣ хел инро пайваст мекунем? ё як бор мекушем гирун мекунем, обновид мекунем, ё ин ки ай пул кнопкаи кабута як бор зер мекунем, please wait мега, камтар местем, network connect success. ина дута IP тор баромад бародаро. дар мин ҳолат прошивка кор намедирояд. агар симкартаам хел IP-ҳои симкарта кор накард бародаро, пакет кор намекунад. ина пакет кор дадромад бародаро. вақте ки пакет ки кор да ки будрояд бародаро, дар инҷа да disconnected connected мешавад. вақте ки connected дар инҷа кишид, пакет кор намедирояд. приятного просмотра.